ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. 23 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии сокинон, ифтитоҳ ва гузоштани санги асос ба чанд иншоот, шиносоӣ аз ҷамъоварии ҳосил ва истифодаи мақсадноки замин ба ноҳияи Шамсдини Шоҳин ташриф оварданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Шамсдини Шоҳин майдони нишони давлатиро бо бардоштани парда аз рӯи лавҳа мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми соҳибкорон бунёд карда шуда ба як макони зебои сайру гашт ва истироҳати сокинон табдил ёфтааст. Баландии сутуни нишони давлатӣ 20 метр ва худи нишони давлатӣ 1,8 метрро ташкил медиҳад. зерсутунҳои нишони давлатӣ дар масоҳати 80 метри мураббаъ бо истифода аз сангҳои мармари сафед оро дода шуда 130 метр деворчаҳои иҳотавӣ ва 1400 метри мураббаъ роҳраҳо сафолакпӯш карда шуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳо дар бунёди майдони мазкур ва сутунпояву нишони давлатӣ баҳои баланд доданд. 23 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шафати майдони нишони давлатӣ ба сохтмони маҷмӯаи модару кӯдаки дар он беморхонаи марказии ноҳия бо 66 кат ва маркази саломатии ноҳиявӣ ҷойгир карда мешаванд, санги асос гузоштанд. иншооти мазкур бо мақсади баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда мешавад. бинои мазкур бо маблағгузории шарикони рушд ба маблағи 34 миллион сомонӣ бо тарҳи зебову замонавӣ сохта хоҳад шуд. пудратчии лоиҳа ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иқлими соф буда, иншооти тиббӣ аз 3 бахш, ҳар як кадомашон иборат аз 3 ошуна таърезӣ карда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дар муҳлати муайян гардида ва бо сифати баланд бунёд намудани маҷмӯаи мазкур ба масъулин дастуру ҳидоятҳои судманд доданд. 23 октябр соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо бардоштани парда аз болои лавҳа бинои нави маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологӣ дар ноҳияи Шамсдини Шоҳинро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои хуштару замонавии марказ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷовидон 2010 шаҳри Кӯлоб бунёд ва бо таҷҳизоти корӣ ҷиҳозонида шудааст. дар ин бино маҷмӯан 24 ҳуҷраи корӣ ва ёрирасон мавҷуд буда, барои маъмурият ва кормандон шароити мусоиди корӣ фароҳам оварда шудааст. бинои нави маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо шабакаи гармидиҳии мутамаркази дохилӣ васл карда шуда, ҳамчунин системаи коррезияш низ дохилӣ аст. дар ошонаи якуми бинои мазкур озмоишгоҳҳои бактериологӣ ва химия мавҷуданд, ки бо истифода аз зарабин, дастгоҳи мушаххаскунандаи миқдори нитрат дар маҳсулоти полезӣ, дастгоҳи махсус ва ҷевони тамизгардонӣ ба воситаи ҳавои хушк, фаъолнокии маводҳои безараргардонӣ, муайян намудани равшании дохили биноҳо, муайян намудани миқдори нитрат дар полезиҳо, муайян намудани барангезандаҳои бемориҳои сироятӣ аз қабили домана, ислоҳи хунин, бемориҳои шадиди меъдаю рӯда, таркиби шири модар, буғумдард ва ғайра мушаххас карда мешавад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои мазкур барои сокинони ноҳия имкон фароҳам гардид, ки минбаъд барои мушаххассозии бемориҳо ба маркази вилоят нарафта, дар ҳамин ҷо аз ташхиси бемориҳои сироятӣ гузашта маслиҳати табибонро барои табобати саривақтии беморӣ дарёфт намоянд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз шароити марказ аз пешниҳоди сатҳи баланди хизматрасонӣ, ки тавассути дастгоҳу таҷҳизоти муосир амалӣ карда мешаванд, изҳори қаноатмандӣ намуда, ҷиҳати боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани кору хизматрасонӣ ба масъулин ҳидоятҳо доданд.